ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама шахсоне ки ҳаррӯза наворҳои моро аз канали Мошин Савдо тамошо мекунанд. Ҳама каса дӯстон як бор дигар хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза якчанд мошинои фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуб, нархҳои дастрас. Нархҳои имрӯзаи мо бародаро сар мешавад аз 9800 сомон. Фақат бародар навора то охира тамошо кун, лайк зӯяро фаромӯш накун ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастай. Ба тариқи мо WhatsApp ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон зинда бошем бародаро. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем аз Opel Vectra A ки соли барориш 1993, кузов седанай, мотор 1.6 литрай, сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш механика. мошина гуфтаи ҳолаташ хубай, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар бародаро нависондагӣ нестай соҳибаш. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 15000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 98000 рубл мешавад. харидора неғ боша гуфтай бо муомилат дорад, арзонуш мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи бародар дарёфт кунед. ВАЗ 2107 соли барориши 2005 сол, объёма торбоша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагиро нависондагӣ нестай бародар. мошин айни ҳол дар ноҳияи рӯдакӣ қарор дора. 10500 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 68000 рубл мешавад. харидора неғ боша гуфтай биёед ай пеш муомила дора, бо арзонуш мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи бародар дарёфт кунед. лайк зӯяро бародаро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. Daewoo Nexi соли барориш 1995, объёма торбоша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора мега мотор астраҷӣ. Nexi Германия гуфта истеҳсолуш. мошин тозай, то моҳи августа ҳуҷҷат дорад. балонош 90% задагӣ пусидагӣ варид надора. мошин фурӯхта мешавад. мошин айни хӯ дар шаҳри ваҳдат бародаро қарор дорад. 17000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 111000 рубл мешавад ва харидора неғ боша гуфтай марҳамат занг занем, бо муомилат дорад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Chevrolet Lacetti соли барориш 2008 сол, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини холия, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора мега соҳибаш, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. мошин айни ҳол дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. 31000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 200000 рубл мешавад бародаро ва харидора неғ боша гуфтай бо муомила дора, арзонуш мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1997, кузов хетчбек, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошина гуфтай моторуш ходовои 6% ABS дора. мотор модул фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора. 29000 сомон нархаш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 189000 рубл мешавад ва харидора неғ боша гуфтай биёед ай пеш муомила дора, гапзанон мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz V201 соли барориш 1990, объёма торбоша 1.8 литр, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин созай мега соҳибаш газу бензин кор мекунад. номерош транзитай, задагӣ пусидагӣ надора, фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 15000 сомон бародаро нархаш кадай бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 98000 рубл мешавад ва харидора неғ боша гуфтай бо муомила дора, арзонуш мекунем.
марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Канали моро дастгирӣ кунед бародаро. мо ҳар рӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши шумо харидорон мекунем. Mercedes-Benz C-класс соли барори 1694, мотор 1.8 литр, кузов седан, сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш мега ҳамаш 100% фақат мешини ҳайш мекунӣ. фурӯхта мешава. мошина ин ҳол дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. 36 000 сомон нархаш кадаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 235 000 рубл мешава. ва харидор аниқ боша гуфтае биёен ай пеш муомила дора бо арзонаш мекунем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи бародар дарёфт кунед. Daiwo Nexi соли барори 1997, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензина, газаи бародаро, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега соҳибаш. мотор хадавой, коробка Texas Motor 100%, баллонош 80% фурӯхта мешавад. айн ҳол бародаро мошин дар шаҳри бахшиш дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қарор дорад. 9800 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 64 000 рубл мешавад. ва харидор аниқ боша гуфтае марҳамат занг занед. барои маълумоти иловагӣ дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra B соли барори 2000 сол, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензина, газ, коробкаш механика. мошин мега зури бадаи соҳибаш гази Euro 4 дора, кондитсионер дора, лук дора, задни камера дора, климат контрол, 6 моҳ дига ҳуҷҷат дора, срочно фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. 37 000 сомон нархаш кадай бародару соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 241 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтае марҳамат занг занед. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daiwo Tigo соли барори 1996, мотор 1.1 литр, сӯзишворӣ бошад бензинай, коробкаш автоматай. мошин нахаду, мотор, коробка 100% мега соҳибаш, хадавоиш 80%, баллонош миёна, ҳуҷҷатҳош бучидагай фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар ноҳияи Турсунзода қарор дорад. 11 000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 71 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтае марҳамат занг занед. нархи охиршай дига арзон намешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва мошини навбатӣ ҳастад дӯстон. Daiwo Nexi соли барори 2001 солай, мотор 1.6 литрай, сӯзишворӣ бошад бензина, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега соҳибаш, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нестай дӯстон. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 15 000 сомон нархаш кадай бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 15 98 000 рубл мешавад дӯстон. ва харидор аниқ боша гуфтае биёен ай пеш муомила дора бо арзонаш мекунем. метавонем барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барори 1997, кузов хэтчбек, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш механика. мошин сӯзай мега соҳибаш, мотор зверай, хадавой садай, документош 90%, баллонош 80, краскаш боша 50%. фурӯхта мешавад. ин ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро қарор дорад. 25 000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 163 000 рубл мешавад. ва харидор аниқ боша гуфтае биёен ай пеш муомила дора арзонаш мекунем. алишам мешава гуфтае ба ягон Mercedes вариантҳо дошта бошен занг занед, пешниҳод кунед. марҳамат шахсони харидор ва шахсоне ки мехоҳед мошинтона алиш кунед ба ин бародар муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара дарёфт кунед. Opel Vectra B соли барори 1996, абиё мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензина, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега Texas Motor то моҳи сентябр ҳастае. размери 14 баллонош, аккумулятор навай, мотор Ecotec фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар ноҳияи Кони Бодом бародаро қарор дорад. 28 000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 182 000 рубл мешавад. ва харидор аниқ боша гуфтае муомила дора бо арзонаш мекунем.
бар ҳама шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навбат охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. ва дӯстони азиз, дар ҳар ҷой бошен, худона эҳтиёт кунед то навори оянда. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.